Салом, бародарҷоно, хушоматон ба канали ман. Ҳамин як тавр ручат кунтам, ин лайку подписатсия фаромӯш накунтон бародаро. ҳар рӯза хабарҳои нав ба нав ба иншоалло бохабар мешитон. Ман якумадам мошинашон будааст Kia Bongo, солаш 2010 бародарҷоно. бисёр дар ҳолати хуб, тамоми ҷоша нишон медиҳам бародаро, беҳад зӯр. ман маъқул шуд, мошин ба дараҷаи зӯр, состояниш нағз. Сабаби фурӯхтанашон бародаро, ин одам постоянно расиянда мошин таки дарвозахона истодааст. Мошин состояниш зӯр. Мана телефоншон Убайдулло навистаги WhatsApp, номерашон дар +21 585 66 15 Убайдулло. WhatsAppшон ҳам ҳамто телефон кунтон ҳамеша бемалол занза бо ин хел бо маълумоти пурраи аҳамино мепурситон, телефон мекунтон. Беҳад мошини зӯр, состояниш нав ба ин кам сӯрштаги ҳама ҷиҳата нағз. нархаш бародарҷоно 110 000 сомонӣ. 110 000 сомонӣ бо арзон мешавад бародаро. Телефон куда бо арзон кар медодиянд. Нарха 110 000 сомон арзон мешавад. Маълумоти пурраша ҳама ака Убайдулло телефон мекунтон, мепурситон. маълумоти пурраша бо вай хушрока мефаҳмонанд шумо ба. Фақат ками лайку подписатсия фаромӯш накунтон бародарҷоно. Kia Bongo, соли вайаш 2010 бародаро. Kia Bongo 2010 солаш.